Дуруд ҳамҷиёрони азиз, мо да патсиентҳомон бисёр савол метавонанд ки чӣ бас солҳои пеш ҳамин грижаву радикулит кам буд, остеопороз кам буд, ҳозир бисёр шидааст. Ранги вирус шидае, қариб ҳама ҳамин бемориро дора. ман нигаҳ мекунам ки бисёри патсиентҳо ҳамин савола метавонанд, барои ҳамаи шумо мехоҳам ҳамин ҷавоба бидиҳам. ҳамин аҳамият бутен ки ҳозир ғизо ҳама бисёраш химиявӣ шидагиае. ғизо химиявиянд, ғизои солим мо нахӯрдистем, кӯдакҳои мо ҳам нахӯрдистанд. ана солҳои пеш аҳамиятиен ҳамин момоҳомон медуромадем дар анҷомхонаҳошон, дар халтаҳошон алаф доштанд. баъдам алафакҳошона қоқ мекарданд, ҳар намуд алаф ҷамъ мекарданд, қоқ мекарданд. баъд ҳаваё дар хӯрокҳошо медохтанд, отала да оши тупада ва мастова да дига хӯрокҳода ҳамин аралаш мекарданд. Аралаш мекарданд барои чӣ? Барои ки ваё чизеро медонистанд, чизеро мефаҳмиданд, фарзандода ғизои солим медоданд. ҳамин гиёҳ организмам бақувват мекунад, калтиро пур мекунад. ҳамин коро дигар нест. айбайн рафта, ҳамин коро дигар ташкил намекунанд. ҳозир аҳамият метем умуман ҳамин алафҳо дигар умуман авқода хӯрок да намедозанд. пеш мекарданд занаку ҳамин кора, ҳозир ҳамин кора намекунанд. барои ҳамин қа устуғон чизе ки химиявӣ ки бисёр мехӯрем, гӯшт мустаҳкам мешава, устуғон худаш сифаташ гум мешава. устуғон бесифат мемонад. барои ҳамин қа агар битонен ҳаракат кунен дар ғизоҳотон, дар хӯрокотон гиёҳ аралаш кунен. як гиёҳшинос хати маслиҳат кунен, гиёҳҳо тайёртон куна, ё ки на меҳри гиёҳро бигӯен, и тайёртон мекуна. ай гиёҳҳо бигирен, қоқ кунен хонада, кам кам дар хӯрокотон партоен. И одама солим нигоҳ мекуна, кӯдакҳоро солим мекуна, бузбала мекуна. сол пеш аҳамиятен бачаҳо бузбалаи мустаҳкам буданд. ҳозир ай вақте ки ғизоошон бисёр химиявӣ шидастай, афзоиши инсонам суст шидастай. барои ин қа ҳаракат кунен, ҳамин ғизои химиявиро партоена, ғизоҳои табиӣ да гузаштан дар кора. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. саломат бошед.